салом дӯстон, бозиҳои чемпионатҳо пас аз танаффуси кӯтоҳе рӯи экранҳои мо бармегардад. Барселона тавонист бо ҷамъ овардани имтиёзҳои имконпазир дар садри ҷадвали чемпионат ҷойгир шавад ва акнун марҳилаи мушкилтарини мавсим фаро мерасад, ки даста бояд ҳам дар Ла Лига холҷамъ орад, ҳам дар Лигаи чемпионҳо, ки рӯзҳои наздик шурӯъ мешавад, баромадҳои хуб гузаронад. имрӯз мо атрофи бозии дар пешистодаи Барселона ҳарф зада оиди ҳайат маълумот хоҳем дод. ҳатман обуна шуда моро то охир пайгир бошед. хуб, имрӯз дар Каталония ду дастаи бо услубҳои гуногуни футболӣ Жирона ва Барселона во мехӯранд. дар ин муқоимати ҷолиб ҳар як бозингар кӯшиш мекунад, ки бозии беҳтарини худро нишон диҳад. Барселона бо идораи классикии тӯб ва стратегияи ҳамла кӯшиш хоҳад кард, ки бо истифода аз техникаи бозингаронаш ва ҳамлаҳои хатарнок дар майдон бартарӣ дошта бошад. дар ҳоле ки Жирона бо дифои қавии худ маъруф аст, кӯшиш мекунад, ки қувваҳои худро барои безарар кардани ҳамлаҳои рақиб дар контрҳамлаҳо истифода барад. ин рақобат ҳатман ки ҷолибияти худро дорад ва шумо метавонед тамошои онро бо хизматрасониҳои ширкати 1x шавқовартар кунед. он ҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон то 8000 сомони бонус бо промокоди TJBARCA пешниҳод мешавад. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. агар Барселона шакли феълии худро идома диҳад, натиҷа эҳтимолан ба манфиати онҳо хоҳад буд. аммо Жирона, ки дорои стратегияҳои гуногун ва тактикӣ мебошад, метавонад барои нилнориҳо мушкилиҳои ҷиддӣ эҷод кунад. пешгӯии бозии ин пирӯзии Барселона бо бартарии ҳадди аққал, аммо сюрпризҳои ғайричашмдош аз соҳибони Майдон низ истисно карда намешавад. Флик бояд озмоиши муҳимро анҷом диҳад. дар мавсими гузашта хави ҳеҷ гоҳ натавонист, ки Жиронаро мағлуб кунад. мутахассиси олмонӣ аллакай бартарӣ нишон дода истодааст, аммо пирӯзӣ дар ин бозӣ нишондиҳандаи бузурги муваффақияти кори ӯ хоҳад буд. тахмин меравад, ки Барса имрӯз бо чунин ҳайат баромад мекунад. бале, тағйироте дар ҳайати асосӣ қариб ки дида намешавад ва ҳамон бозингарони пешин ба майдон хоҳанд баромад. дар ҳимоя вариантҳои зиёд амалан вуҷуд надоранд. ин 4 нафар ба зудӣ оҳанин хоҳанд шуд. мушкилоти асосӣ апорник аст. Эрик Гарсия пас аз осебаш дар ҳайати асосӣ набаромадааст ва Марк Касада бошад муқобили рақибони чунин сатҳ таҷрибаи бозиро надорад. Ханси Флик бояд ҳимоятгари профилӣ интихоб кунад, аммо Эрик Гарсия дар курсии захиравӣ мемонад. агар дар қисми дуюм дар ҳимоя кӯмак лозим шавад. хатти ҳамла бозиҳои охир иштибоҳҳои худро ба таври минималӣ кам кардаанд. кӯмакрасон шудани Олмо дар маркази майдон суръати ҳуҷумҳоро баландтар мебардорад ва озодии бештар ба канорҳо медиҳад. худи Флик пеш аз бозӣ омодагии бачаҳояшро чунин шарҳ дод: мо аз 4 бозӣ 4 пирӯзӣ ба даст овардем ва мехоҳем инро идома диҳем, гарчанде ки ин осон нахоҳад буд. Жирона футболи хуб бозӣ мекунад ва ин як рақобати мураккаби сатҳи баланд хоҳад буд, аммо мо пас аз 4 ғалаба ба худ эътимод дорем ва медонем ки сатҳи мо баланд аст. мо бояд ҳама қувваамонро сарф кунем. ин бозии сатҳи Лигаи чемпионҳо хоҳад буд. ман бисёр бозиҳои Жиронаро дидам ва аз кори мураббии онҳо мутаассир ҳастам. мо медонем ки чӣ гуна бозӣ кардан мехоҳем ва умедворам ки ба ҳадафҳоямон мерасем. яке аз ҷиҳатҳои қавии Жирона соҳиби тӯб шудан аст. бинобар ин мо бояд фишори хуби дастаро ба кор барем. хуб дӯстон, мо низ ба он умед мебандем, ки Барселона метавонад дар ин бозӣ пирӯзӣ ба даст оварда бо рӯҳияи хуб рақобатҳои Лигаи чемпионҳоро шурӯъ мекунад. ҳатман пайгири мо бошед, чун шарҳи бозии Жирона ва Барселонаро сари вақт манзуратон хоҳем кард. хайр.